салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Avto Душанбе. дар навор имрӯзаи мо зиёда аз 16-17 мошине аст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. якум мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 10000 объёми мотор 06 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст ВАЗ 2106 10000 созае. қарор дорад ин мошин дар ҷабор расулов. нархи мошин 8000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 49000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 07 77 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 2001 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ин мошин дар ашт. нархи мошин 20000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 123000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 43 35 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1989 объёми мотори 1.3 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар ҷабор расулов. нархи мошин 18000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 111000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 13 95 84. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 2000 объёми мотор 06 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% срочно пул дар кор. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 20000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 123000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 980 00 26 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1987 объёми мотор 06 сӯзишвориш газ коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст яксола ҳуҷҷат дорад 4 баллони нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 11000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 68000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 53 02 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1989 объёми мотор 06 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст яксола ҳуҷҷат дорад нав мотор кадагия фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри ваҳдат. нархи мошин 12000 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 74000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 0005 64. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1992 объёми мотор 05 сӯзишвориш бензин коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст яксола ҳуҷҷат дорад скаменкош сечка загиае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 11500 сомонӣ. ба рублёзира гардонем 71000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 01 43 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1987 объёми мотор 06 сӯзишвориш бензин
коробка передачаш механика растамош кашидагиай. Дарам инҷо соҳиби мошин гуфтааст хадавои краскаш нав кардагием, ҳамаш 100% савдо танҳо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар гисар нархи мошин 9500 сомонӣ ба рублёзира гардонем 59000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 38 89 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. НХ мошини фурушимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6988, объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар кони бодом нархи мошин 7500 сомонӣ ба рублёзира гардонем 46000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 31 11 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳ мошини фурушимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6997, объем мотори 1.3 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документ надорад, метонен занг бизанен. қарор дорад ин мошин дар рӯдакӣ нархи мошин 8000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 49000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 15 90 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурушимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6999, объем мотори 1.4 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 15000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 92000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 30 70 16. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурушимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6991, объем мотор 06 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст кузовиш тоза ҳай задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 11500 сомонӣ ба рублёзира гардонем 71000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 881 11 19 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурушимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6987, объем мотор 04 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар гисар нархи мошин 6000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 37000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 13 03 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурушимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6 объем мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% ягон дар надорад, документ надорад, боз савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат нархи мошин 7000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 43000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 04 04 69. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурушимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6 объем мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 баллон нав мотор хадавои 100% пусидагӣ задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Тоҷикобод нархи мошин 8000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 49000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 00 95 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурушимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли барори 6998, объем мотори 1.3 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст харидори аниқ занг занад, илтимос мошинча 100% яксола ҳуҷҷат дорад.
قرار دارد این ماشین در پنجکه. نرخ ماشین 24000 سومانی. با روبل زیرا گردانیم 148000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 903 14 44 45. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید. 17 ماشین فروشی مای وز 2106 می باشد که سالی براریشش 2006. ابیان موتور 1.6 سوزش بوریش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагӣ ай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудӣ қарор дорад. ин мошин дар 8. нархи мошин 8500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 52000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 88 83 98. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.